like a Hellcat. Салом Тоҷикистон, салом фахри ма, салом миллати тоҷик ба халқи озоди ма. Ман мефахрам ки зодаи тоҷикам, хуни ёриёи да баданам, ба инон лоиқам, ободай ватанакам. Парижай Кулоб ҷонам, тани ма сипарай, то вақте ҷон да бадан дорум. Худу калон механданд, хушбахтияй хандашон, хирсандим солими оила бад ватан Тоҷикистон. Ди дил дода хирсандаи шоҳиди ободияй озод сайре гашт доранд, гувоҳияй озодияй ба боварӣ зиёд гуфтам меша роҳбари давлат, созандаи сулҳу суботи ҷомеаи миллат. Фарҳангат боло мақомай дар саи ҷаҳон, паёми ҷаноб ояндаи миллат ҷавонон. Ватанам беҳтаринам, ту барои ма сарнавишти ватанам Тоҷикистон, ту барои мара аз қалби ман садо барояде диёри ман, туро ман дӯст дорам мисли модарам. шукр гӯям диёрам сарзамини ман, фахри ман эй Тоҷикистон, сарнавишти ман. соҳиби ватан ватана ҷамъ карда обод кард, айбани тиру туфон халқи тоҷикро озод кард. нисбати дармондагон бечора бепарасторон, кӯмаки бевоситаи ҷанобари пиронсолон. дар ҳама майдони холӣ бояд баракат кунем, миллата ба панҷаи худмон бояд дигар кунем. аз абри баҳорӣ бари ватан борон канем, ватантанаи ватанпарварӣ қуллаи армон канем. тоҷик будам пеш аз ҳама барои ма ифтихорай, да ватанам чор фасли сол барои мара баҳорай. Тоҷикистон ахтари дурахшони асри навин, ватанам равшанӣ ва сафобахши рӯи замин. парчамат парафшонай да ҳавои софу беғубор, ҳафт ситораву нишона дафт бародарони ғамхор. диёри арҷуманд беҳтарин суруди ватанам, марам бари ватан хондум, марам фарзанди ватан. аз қалби ман садо барояде